Ассалому алайкум, дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон. Умедворам, ки ҳамаи шумо хубу тансият ҳастед. Духтаро, имрӯза влогама аз саҳар сар кардам. Шавма камтар зуволаи булучка гирифта будам. Дар зуволаи булучкам 1 стакан шири гарм рехтама, ним стакан об ҳамроҳ кардам, 1 қошиқча дрожжа, 1 қошиқча намак ва 3 қошиқ шакар, 3 қошиқи калон ва 3 қошиқи калони дига равған ҳамроҳ кардам. Орд ҳамроҳ кардам. Хамирма шӯридам. Духтаро, мондум саҳар дарасида. Гирифтам ба кулчачаҳо тақсим кардам. Камтар эсо дурӯ гирифт. Духтаро, бо анамин тарзи дарозрӯягма тина кардам. Хостам барои шумо як намуд тарзи печонданша нишон диҳам. Духтаро, ҳам осонай бигем. Анамиха тина кардаму камтар равған кардам. Баъд камтар шакар чӯшидам. Шумо метавонед, духтаро, ба ҷои ҳами шакар ягон хел варенӣ дар болош кунед, боз ҳам хушрӯтар меша. Дар дигар видеомон ҳастай. Бисёре аз мо булучкаро тайёр мекунем, равғани маска меандозем. Ман ин карат хостам, ки беравғани маска кунам. Барои ҳамин маззашам ягон фарқияте надорад. Беҳад беравғани маскарам хушрӯ меша. Духтаро, бо ҳамин тарз, духтаро, инамихе ман печондумша. Иҷа ман 2 намуд мекунам. Тарзи печонданша, духтаро, зи нишон медиҳам. Духтаро, ҳамаша анамихе печондем, гирифтем. Ман 6 таша дига намуд печондам. 6 таша дига намуд печондам. Бинед, ки гилда камтар монанд шидай. Мондум камтари дига рӯ мегира, камтар места, бо дам мекунанд. Баъди ки рӯ ки гирифт, духтаро, ман камтар болошда як зарди тухма, камтар шир ҳамроҳ мекунам, дар болош мешакам. Баъди ки дар болош ки шакидам, камтар кунжути сафед мечошам. дидем, духтаро, чӣ хел хушрӯ меояд ба кунжути сафед. Баъд дар тафдон мемонам то сирх шидан ша. Булучкама мондам дар духовка пухтесиян. Иҷа бо ман саҳар чӣ кардам? Иқа зуволаи питса гирифтам. Оли шумо мегӯед, ки ҳар рӯз питса? Умалҷони ман ҳар рӯз қариб питса заказ мекунад. Бароям бо питсашка дестам. Иҷа дрожжа қатияи хамирша гирифтам. Дар ҷои гарм мондам, тез да чишид. Расид, озим ма питса тайёр мекунам. Магазин рафта будам, камтар продукта харидам. Колаву
майонез, кетчуп, шир надоштем, томат. Камтар барои хона продукта харидем. баъд сирам харидем барои ёра ки харидад? Дадасın. Чӣ харидид бо? Чипсы. Ещё что? Майката чё чапана пушидӣ? Майката. Я лётом. Ку морожник табинам? Морожника? Это моя. Я лётом. Майк ҷо омадем? Дома. Магазин? Да. Молодец. Духтаро булочкаҳои маънам хеле пухт. Бинем ки чӣ хеле дам кардагия, дами хушрӯ кардиян. Ҳозир дарунша мешканам. Баъде ки булочкаро ки гирифтен, бо камтар болоша пӯшонен, бо беста бо хушрӯтар меша, мулоимтар меша. Не ки миҷама тезда гирифтаму. Ҳозир мешканам, барои шумо нишон медиҳам ки дарунаш чӣ хеле омадагия. Инами хеле духтаро ма дар тагаш ягон коғази махсус намондам, некем начаспидай. Иҷа гармай ма гарму гарм гирифтестам. Бо беста камтар дам бигира, бо хушрӯтар меша, ҳам мулоим меша. Инами хеле духтаро ҳозир мешканам, шумо бинен. Бениҳоят ба мазза шудагия, ҳатман духтаро тайёр кунед. Чӣ хеле духтаро гуфта будам, бо ма иҷа зволаи питса доштум. Питса ма баъди булочкаро гирифтан тӯна кардам. Ҳама чизҳои даркориро реза кардам, дар болош анами хеле чошидам, дар духовка мондам пухт. Духтаро мо чои обеда бугем хӯрдем, обедмона кардам. Иҷа дута питса шид. Я питсаи калонша хӯрдан, сер кардана булочкаҳо. Эмомалҷонам хӯрд, сер кард, рафт хона. Аҳмадҷон шиде тамом. Хӯрди Аҳмадҷон? Да. Чӣ хеле буд питса? Вкусно. Намехӯред духтаро?